ассалому алайкум. мо ба назди шумо бо хоҳиш омадем ки фарзандамон Аминаҷонро ба мактаб қабул кунед. духтари мо дорои маъюбият мебошад ва ниёз ба дастгириҳои иловагӣ дорад. албатта қабул мекунем, лекин шумо андак дер кардед. то 1 сентябр рӯзҳои ба шумор монданд. синфҳо кайҳо ташкил шуданд. афзун бар ин, омӯзгорон ва кормандони мактаб дар самти кор бо кӯдакони дорои талаботи махсуси таълим маълумоти зарурӣ надоранд. қадами 1. волидони муҳтарам, барои омода намудани омӯзгорон ва шароити мактаб вақт лозим мешавад. бинобар ин аризаро оид ба қабули кӯдак ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ 3-4 моҳ пеш аз саршавии соли хониш бояд ба маъмурияти мактаб пешниҳод кунед. лекин ба хонаи мо барои номнависии кӯдак наомадаанд. шумо танҳо интизори масъулони ин кор нашавед. мумкин онҳо шуморо пайдо карда натавонистанд. метавонед худ бо ин машғул шавед. қадами 2. дар сурати ба хонаи шумо наомадани шахсони масъул барои номнависии кӯдак шумо метавонед ба муассисаи таълимӣ наздики хонаатон муроҷиат намоед. шумо бояд бо қадамҳои зиёд, аз он ҷумла ҷамъоварии ҳуҷҷатҳои зарурӣ омода бошед. ҳамчунин барои мактабхон шудани кӯдак пеш аз ҳама бароямон хулосаи шуъбаи дастгирии ҳамаҷонибаи оила ва кӯдакро биёред. қадами 3. пеш аз ба мактаб рафтан шумо ба шуъбаи дастгирии ҳамаҷонибаи оила ва кӯдак муроҷиат карда хулосаи онро гиред. ба мактаб ҳуҷҷатҳои зерин заруранд. рӯйхати ҳуҷҷатҳо: маълумотнома аз ҷои истиқомат, маълумотнома аз шуъбаи дастгирии оила ва кӯдак, парвандаи шахсӣ, сурати 3/4 кӯдак, маълумотнома аз дармонгоҳ, нусхаи шаҳодатномаи кӯдак, нусхаи шаҳодатномаи волидайн, маълумотнома аз ҷойи кори волидайн. ҷузгир: вобаста аз зарурат барои фарзандатон ёвари омӯзиш омода карда дастгирӣ менамоем. шумо метавонед фарзанди худро дар раванди дарс ҳамроҳӣ намоед. ташаккур, мо барои ҳамкорӣ бо шумо омодаем. қадами 4. шумо ҳуқуқ доред фарзанди худро дар дарсҳо ҳамроҳӣ кунед ё барои ӯ ёвари омӯзиш ихтиёр намоед. ҳатман бо омӯзгор дар бораи мушкилоти имкониятҳои кӯдак, вазъи саломатии ӯ суҳбат кунед ва хабардор созед. волидони муҳтарам, кӯдакони шумо баробари кӯдакони дигар ҳаққи дастрасӣ ба таҳсилот ва ҳуқуқи таҳсилро дар муассисаи таълимии миёнаи умумӣ доранд. ин ҳуқуқ дар қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон сабт шудааст. ҳамчун волидайн шумо ҳуқуқи интихобро доред. сохторҳои салоҳиятдори давлатӣ ва созмонҳои ҷамъиятии волидони кӯдакони дорои маъюбият омодаанд ба шумо дар ин масъала кӯмаки машваратӣ расонанд. санадҳоямон дуруст ҳастанд. шуъбаи дастгирӣ барои кӯдаконамон мактаби оддии назди хонаро тавсия карданд.